ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор як 14та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. қариб ки 14та мошин астае ки ҳамаша равон кардага мошинои арзон астае. мошинои аз территорияи Москва ҳам ҳастае. агар шумо ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ навъи мошине ки дошта бошед маромад роӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза раваста мошинои майда, мошинои Toyota Camry, Sechka биёмни, ҳаста Toyota Camry D, Hyundai ҳастай, VAZ 21014, VAZ 21010 ҳастай, газелои буркаш ва Mercedes-ои Sprinter ҳам ҳастай. ва дӯстон азиз, мошинои аз территорияи Россия ва BMW дигар мошина ҳастай. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чунҳо дар акурата дар видео оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 170 сомонӣ. навор асал мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба самти Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания якай Ёқуб. ин яка борои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба самти территорияи Душанбе, Любой ҷош ва ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияҳои Хатлон роё мекунад ва территорияи Душанбе, Любой ҷош ғайр ҳами Помир ва территорияи Хуҷанд дигар тарафҳои Тобеи марказӣ ва Хатлон оварда мерасонад. Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ, Уяли, шаҳри Бохта, Калхозобод, Кулоб, Дангара, Восе, Қумсангир, Обшим 25 ноҳияи шаҳри Хатлон ва территорияи Душанбе, Любой ҷош оварда ва арзо оварда мерасонанд. бори шуморо аз метро Лубрино ва бозори Садоват қабул мекунанд, ба ҳамин самт оварда мерасонанд. ва мошини майдаам доранд ки метавонанд ки бори шуморо рафта аз ҷои кортон гирифта худашон ба пеши камаза биёранд ки ду намуд мошини майда ва мошини калдора бори шуморо зуд оварда мерасонанд. компания боварӣ аст. шумо агар аз номи канали мо гап занем, бо ба шумо яъне ки килоша арзон ҳисоб мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунад ва ҳар сешда имо, WhatsApp, пайваст. дӯстон азиз, маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза астае дӯстон ки аз территорияи Россия, Москва. Hyundai i40 астае ки Hyundai i40 астае ки сайстенои беҳтарин. соли паравишаш 2016 соле ки сӯичвориш бензини холӣ астае ки объём мотор простой, экономи 1.6 литра, коробка механикае. ҳолати мошин мега беҳтаринае. мошин мега ҳам баллонои лети, ҳам баллонои зимнӣ дорад, яъне ки баллонош мега 90%, ҳам зимнӣ, ҳам хоб ледни астае ки ҳамаш падарка. мошина мегӯяд ай учёт буроварда метавонед ки шумо дар қайди худтон дар учёти худтон монед. мошин хай кондитсионер, электропакет, салон кожа, хоб монитор, панитор, обши мошина ми ҳозирзамон ҳама чира дорад. раднои краска ягон расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар Москва, город Одинцовский ва фурӯхта мешавад бо нархи 850 000 рубл ки бо арзон мешавад. дӯстони азиз, ба мошиное ки дар Тоҷикистон буда алиш мешавад, любой намуд мошин боша мега болоиш пулта алиш мекунем. Hyundai Porter ам боша мешавад ва мошинаи майда любой намуд мошин кати алиш мекунам болоиш сум. кадоми сум кад мегирам мошин дар Москва астае 850 рубл конкретно арзон мешавад. ин ҳамин рақамои Россия промои кор мекунад ва WhatsApp ам пайваст дорад. албатта нависед ки занг занем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ навбатӣ астае баъдрок. инашам аз территорияи Москва астае ки аз Россия. BMW 5 астае ки серес, BMW пятёрка серес соли бароишаш 1998 астае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. гази Евро 5 дорад. объём моторш 2.5 литра, коробкаш механика. ҳолати мошин мега бадрон беҳтаринае. мошин мега тозака ягон камбудӣ надорад. баллон ҳолати корӣ, хадавои кадагӣ, мошин мега нашод, страховка, яъне ки хитон мекунем. хоб хай обшим страховка хечо возможное кадан мошинча главни беҳтарин ҳолат дае. айни ҳол қарор дорад дар Москва, город Истра гуфтага аст ва фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 рубл ки бо арзон мешавад. ягон мошиное ки дар Россия боша мега ва мошинои Россия буда алиш мекунем. агар кадоми пулка ки 250 000 рубл бо муомила мекунанд ва ба ягон мошиное ки дар Москва боша мега алиш мекунем. вариантҳои худтона пешниҳод кунед. хоб ин ҳамин рақамои Россия шуна промои кор мекунад ва рақамошона WhatsApp ам пайваст дорад. кадомто ки мехарен маромад, кадомто алиш мекунед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. як мошини фурӯшии беҳтарин астае баъдрон ки мошинои советский VAZ 21010.
соли барои 2000 солае ки ҳам газ ҳам бензиниш кор мекунад. Авбио моторуш як гӯшаши инжектори простой аст, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега нахадуе беҳтаринае. Мошинча бадро нав мотор кадаги аст ки сайсияниш беҳтаринае. Мошин ҳамаш электропакета ягон доша мега пусидаги задаги надорад. Сайсияни мошин мега бениҳоят тоза кай ҳамаи маълумотша соҳибшон худа шумода гуфтак. Хадавой падавой кадаги аст, ҳуҷҷатош деги бучдаги аст, як ҳуҷҷат мекунен. 4 та балон мегад 70% аст. Дӯстон азиз, мошин то қассуми холи аст. хай вариантҳои алишам дошта бошен, яъне ки алишам мешава гуфтага аст. Вариантҳои худтона пешниҳод кунен. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомоне ки баъдо нархеш бениҳоят арзон аст. Мошинча обшим сайсияниш хуб аст. 12000 сомоне боз муомила мешавад ва алишам мешта метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Ин ҳами рақамҳои вавидон аст ки ҳастияни кор мекунад. Ишта ҳам имон ва саб пайваст доранд. Маълумот бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки гурзавои газел аст ки мошинои бор каш. соли барои 1999 аст ки судишфурӯш дӯстон азиз газ бензин авбио моторша нагуфтан коробкаш механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникае. мошин баъдро мега мерава 100%, фақат мотор мегад камтар об гузаронага аст. ин ҳам камбудия ҳамира бо расходша мегад минус мекунад ки расходша пулша метиян. мошин мега нахадо фақат камбудиш камтар моторш мега об гирифтага об дуромад ҳамин хел камбудиш ҳамия дигар мошин 100%. балон ҳолати корида аккумулятораша мегад пачка нав гирифтем. салончаш тоза аст, радной краска сафеда, кузов тоза аст. ва 4 та балон мегад 70%, яъне ки обшим 6 та балон мешавха, балонош мега 70% ҳолати корида, яъне ки имсола балон алиш намекунем. нархеш бениҳоят арзон 16000 сомони аст баъдро ки бо пули расходша минус мекунам. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвонда қарор дорад. خب رقم‌های صاحب در پایین نشسته است. رقم‌های صاحب نشسته کار میکنه. میتونه که از همین رقم‌ها بیشتر معلومات بگیریم. با ارزان میشه. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. باز یک ماشین فروشی سوئدسکی است. بعداً که سایستان بهترین از مسکو. واز 21014 هست که سالی برای 2010 سالی که سویچ بنزین خالی آبی موتور 6 لیتر پلاستیکی کاروبکا مکانیکه حالت ماشین میگد بهترین سایستان بعداً این ماشین میگد بهترین حالت توزیع که عموما راسخود نداره سایستانیش بهت توزیع ҳуҷҷатош мега ҳаста 4 та балон мегад пачка 4 диска салон тоза опшн мошинча ҳама чи дора электропакет хай мошин беҳад тоза мега соҳибуш айни ҳол қарор дорад дар Москва мега соҳибуш фурӯхта мешавад бо нархи 215000 рубл бо арзонтар кадом метавонед кадоме ки мехарам мега арзона мешавад рақамҳои Россия промои кор мекунад ва рақамҳошонда WhatsApp ҳама чи пайваст дорам промои рақамҳошо кор мекунад 215000 сомони муомила дорад маълумот кадоме ки мехара ваз 21014 ин ҳами рақамҳода нависонем ки занг занем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки мошинаи мусофиркаш мерседесои спринтер светои сафед соли барои 2005 солае ки судишфурӯш дизеля авбио мотораш 2 литра коробкаш механикае ҳолати мошин мегад нахаду беҳтаринае мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад 4 та балон мегад яъне ки ҳама балонош мега 90% хадавои нав кадага аст скаменко салон поло ҳамаш тозакай мошини шаҳрӣ аст ки метавонӣ бигирӣ фақат корта пешбарӣ опши мерседес спринтер ҳолати беҳтарин дай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 92000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад 92000 сомонӣ мега омада аз пеш бинен муомила мекунанд дӯстони азиз рақамҳошо рақамҳои вавидон аст пайистани кор мекунанд метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гирен прамо ин ҳамин рақам да занг занен қатишон савдо кунем ва маълумоти бештарша аз соҳибашон пурсем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 аст баъдро ки неки нархи ахирон шай соли барои 2008 солае ки судишфурӯш газ бензинаш кор мекунад авбио мотораш 2.4 литра коробкаш автомата сайстани мошин мегад беҳтарин баъдро
мошин кондитсионер, электропакет, родной краска 34 диска, 4 балонаи 80% мошинча нахадвай, неки нашуд хуҷат ва танировка ягон чи гуфтагӣ нестай. Мумкин дура надора иша хай соҳибаш нагуфта, кадомитон мехарен, хитон мепресен. Дӯстони азиз, мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 87 000 сомонӣ. Нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ неста. Агар шумо харидори аниқ бошед, мумкин ки дар назди капоти мошин ягон со муомила кардане ки нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ неста. Ҳамин хел ки мошин ахирон нархане ки ҳолаташ мега соз аста. рақамош ҳастан мегафон кор мекунад. Кадоми шумо ки мехарен, фақат одамони харидор метавонен занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra аст боадрон ки бо нархи арзон Opel Astra ки бисёр дар комментара хоҳиш мекардем. соли 1998 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду беҳтарина. Мошинча мегад тенҷи бадай. 4 та балон мегад пачка, хадавои навкадагӣ яксола ҳуҷҷат дорад. Краскаш ҳам мегад навкадагӣ, аккумулятораш пачка, мотор соза мегад беҳтарина мотор, мисли соат мегад кор мекунад. хоб моторш мегад простой экономни, яъне ки расход бисёр намехӯрад, хеле общем экономни кор мекарад. Газ, бензин кор мекунад. Азиз, мошин мегад ягон сечкаи соз агар боша мегад простой ам боша алиш мектоқа ба сечка. Кадоми агар сумкате мегирад нархаш 38500 сомони бадрон, ҳами камтар муомила мешавад. мошинча айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 15. Кадоми шумо ки мехоҳед рақамош ҳаст TCL кор мекунад, маромад занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daiwon Nexia аст боадрон ки бо нархҳои арзон соли 2006 1994 аст ки сӯзишфурӯш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад бучидагӣ аст. мошин мегад мотораш масъала намехӯрад. хадавоиш кадага сурат ки хадавоиш общем средняя хайфорен я мекнеша. салонча тоза, хай электропакет. мошин общем нахада, инам хеле сайстения. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ. дӯстони азиз, акр чӣ расход дора надора чӣ хела иша бо айсоҳибшон мепресем, барое ки чӣ маълумоте ки буд мо ба шумо расонид. ҳамин хай мошинои арзона акр хай хел бигем ҳамашон кам серано берасход намешавад. расход лобош дора хел соза не ки расход общем мекунем. рақамошон аст мегафон кор мекунад. ба кадометон ки лозимае маромад занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст боадрон ки дар кузифи хечибеки нархи арзон. соли 2006 1996 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, ҳамин Opel ҳамашон 1.6 қариб простой экономни, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та калпакҳои заводской аз худаш, родной краска хай светои синӣ, мотор беҳтарин, салон тоза, хай нашод, хадавои пусидагӣ ва ҳуҷҷатош ҳамин се та маълумотча нагуфтиянд. яъне ки мумкин дошта бошад ки мода нагуфтиянд, яъне ки барои реклама маълумотоша бисёрша нанавистад. дӯстони азиз, мошин айни ҳол дар Душанбе дар пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки муомила дорад. аз 25 та мега одамои харидори конкретна муомила мекунем. ҳастай рақамошон мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозимае маромад тамос гиред. фақат хоҳиш ки барои меҳнатои мо я лайки разанед, фаромӯш накунед ва навори моро дар кадом сайтҳо битонед силкаша намехе падилсаш кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст боадрон ки инашам бо нархи арзон Opel Astra F дар кузифи караван универсални. соли 2006 1992 аст боадрон ки неки гази холиш мегад кор мекунад. бензин газаш ба фикрам ки кор намекунад. хел гуфта гази холиш кор кардеса. мотор чун ранги ҳар вақтина Opel 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техника. дӯстони азиз, мошинча нахадуае. хайнам хели светча Opel Caravan, салоншам тоза аст. 4 калпак ва 4 балонаи 60% дорад. нархи мошин мега 16000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, ки боз муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 16000 сомонӣ муомила дорад.
рақамошон дар поини видео нависта аст. Кадоми шумо ки мехарем бештар маълумота аз соҳибашон гирин. Кадом мошине ки маъқулай рақамошо дар поини видео аст, метавонед ки дар лобуташ занг зада қачон ва савдо кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як мошини советский аст баъдон ки бо нархи арзон. ваз 2107 аст ки светои вишнови светои намхели сирх. соли бароишаш 2002 соле ки суифариш бензини холи аст ки авбиоматурош 1.6 литри простой аст. коробкаш механика дӯстон азиз ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега нахадо аст нашод ҳуҷҷат пуҷҷат ин чизо ягон чи гуфтагӣ нест. айхе мошин мега айҷош заводид мешавад. мошинча мега ҳолаташ беҳтарин аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ ки бо муомила мешавад. 8000 сомонӣ аст ки дӯстони азиз конкретна арзон мешавад. хайна запаска ҳамачи доштае. ҳастай рақамошон мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст маромат занг зада бештар маълумота гирем. дӯстони азиз шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маромат роӣ кунед мо рекламада мегузорем. имрӯза навор монда ҳам мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.